خانمان و خواهران عزیز، کسانی که خانه‌نشین و یا اینکه دانشجو هستند و میخواهند جیب و یا همیانشان پر از پول باشد و محتاج کسی نباشند، پس من بر شما کار پیشنهاد میکنم. کار در شرکت فیبرلیک. کار خیلی آسان و قولای است. ابوچینی و رجیستراسیا باشد رایگان، یعنی با قیدگیری و آموزش برای شما بپول است و معاش باشد از چالاکی خود شما وابسته است. شما می توانید در یک ماه از 70 سومان تا 7000 سومان معاش بگیرید. رقمی که روی اکران گذاشته شده است. شما می توانید زنگ بزنید و یا با واتساپشان مراجعت نمایید. با شما برار موفقیت و برکت را تمنا میکنم. جای بپور، چهره زیبا با فیبرلیک. سلام тамошобинон созед нағзен саломати хубай боз ҳам нуқтаи савдои зарин омадагим духтаро бори новинка омадай ҳам қахшру то охири навора тамошо кунен ҳозир ҳам аксиора ҳам новинкора якта ба якта нишон метем. бозори корвон тарафи тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза сеюм қатор нуқтаи савдои зарин. ира бинен чӣ қадр войкачиҳои фасон, болопӯшҳои хушрӯ, мана ин намуд куртои зимистона хулос ҳама чӣ омадагиа ёхи ҳамаш бори нав бо нархҳои дастрас барои шумо. тамошобинони азиз нигоҳ кунед хушрӯгии и палтора бори новинка марамат тигриёви ҳози мода шудагай марамат ина дар нуқтаи савдои зарин дарозошам омадагай калтошам омадагай даруни ино аз тарак дура ғавси хушрӯванд нархшон 600 сомон размерш то ами 56 ҳастай размер дарозош ина диден духтаро инаи гулшам ҳаст 600 сомонай дарозош ана калташ боша 550 сомон ҳози калташам нишон метиҳам бинен. ира бинен чӣ хушрӯ материалашда гап нест худаш ғавси хушрӯ ба ҳазур дар зимистонам мепӯшен инами ҳозирам пӯшен фасонай марҳамат и қай хушрӯай духтаро нигоҳ кунен модели новинкаи фасони бои марҳамат бори новинка дар ҷои дар нуқтаи савдои зарин 400 сомонай размеро ҳамаш ҳастай ҳозир ин намудо мода шидагиян ина метавонен ки интихоб кунен дарав доставкатон кунанд. бозори корвон тарафи тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза сеюм қатор инаи чанд сумай иша бинен 250 сомон ишам фасонай болопӯши хушрӯ ина безрукавкаи фасон ина намудам ҳастай и то 60 размер ҳастай нархиш чандай безрукавкаи саб букаки хушрӯ то 60 размер ҳастай нархиш чандай 300 сомон ишам мана марҳамат 300 сомон эка кожаҳои зимистона омадай духтаро ҳамқа хушрӯ ира бинен аҷоиб фасон ино аз тарак доранд ғавсакай зимистон даям мепӯшен баъд кожаш хушрӯ мулоимак нархшон бошад 380 сомон марамат аз дигар цветошам аст нишон метим биненда маъқултон мешавад духтаро размеро то 54-56 ҳастай ба ҳазур интихоб кунед ина нигоҳ кунед цветоша духтаро расцветкоша бинен чихе боияй чихе фасонай хеле модело ягон ҷуда нест лекин нуқтаи савдои заринда метавонанд ки пайдо кунанд чӣ цвете дар курайтона чӣ фасоне дар курай аҳамияти инҷада 2-3 моделай мана ҳамаша меёбен бо нархи дастрас плашҳои 350 380 400 450 сомона ҳамаш 300 сомон шудагай духтарако марҳамат нуқтаи савдои зарин биёен ҳозир дига моделошам нишон метиҳанд ба ҳазур тамошо кунен 300 сомон баши мерка мала мерка чӣ моделеш мода дар корай ина плашҳои хушрӯве ки гуфтаистам ку то 480 сом буд баъзеош ҳозир 300 сомон шудагай иҷа ҳам бори туркияй ҳам бори гуанҷу мана сифатҳои беҳтарин доранд размерҳои майдаям ҳаст калонам аст аз ҳисобе ки бор бисёр омадагиай духтаро ёда аксия эълон кардагиянд марамат метавонен аз аксия истифода бурда ҳатман инаминора дархост кунен дар равакак шумода доставка кунанд инаи моделакушам бинен чихе моделҳои фасонай 300 сомон инаёям хушрӯча 300 сомон ина у фасони дигарошам ҳами хел қафоша бинен чихе бисёрай ҳамаи ҳами 300 сомай ина инора диден духтаро 300 сомон баъданау як намуди дига капюшондор размери калон аст ина меоям 300 сомониш дана бисёри ино гуфтестам ку духтаро то 450 480 буданд ҳозир бошад 300 сомонӣ
دوستانی عزیز نگاه کنید این نوشا خشرو کژنکای فسان یا 280 سومونن هاج با دیگه نمودشم نشون میتم نگاه کنید رنگ هم فرنچای 2000 280 سومونی انا بعد این مدل شبیننده این مدلش 380 سومونه این هم قدش در روزای هم خیلی نچوسک داره خشروای بینید از همه کوتاهش هم هستای 350 سومونه ای خیلی درازش در کارتون باشه نرخشون 380 سومون و یاش خیلی رزمیروش تا 56 رزمیر میشوه بعد این چونین انا اینو را اکسیا کردین 250 سومونه 250 سومون خشرو کجاکای فسونک من 250 سومونی درازن بتونین نویسین صورتون پرتوین انتخاب کنین دستافکتون میکنن لیکن اگر اومده تونین بو نظم میشه مثال میبینین میپوشین بعد انتخاب میکنین این ای چند پلای این اینو 280 سومون او چیگرگ پیش ایو بود و 300 سومون مرامت دخترو انتخاب خیلی زیاده کدام نمودی کژنکا بولو پوش در کارتونای اینا نقطه سودای زرینده اومدگی اینا بو هم قغاوسن که درونشون خیلی نچوس خشرو داره اینا نرخشون چند سمای 350 سومون رزمیرو هست دخترو مرحمت بیاین انا این نمود دویکو را باشد تورецкий بهت خشرو باری نو آوردگن 300 سومونی کردن هم قفسونچای مرحمت اینا کسی در کارای از دیگه سپیتش هم نشون میتیم به حضور تماشا کرده انتخاب کنین بازاری کاروان طرفی تیلو بازار بین هفتم و هشتم دروازه سیم قطار نقطه سودای زرین دخترای این سپیتش ببینین چه خشروان اینو استاندارد رزمیروش امی تقریبا تا 56 میشه رزمیر مرحمت کدام میشه میگیرن 300 سومون نیشتگی ماتریالش دا گاب نیست خچون اهمیتین در روزکای بروکوشون کتی خوش رو شوشتش تا میپوشین اینایم انگورکا 300 سومون از اینم رسویتکا داره رسویتکای خوش رو داره رسویتکای فسون نرخش 300 سومون ایتسویچم خوش رویان اینا مرامت از تاگی بولو پشو میپوشین رنگی باز بیان همش سویتش خوش روی منه دویکای خشرو دخترا турецкий на тыгмадор 350 сомонай бори новинка ази расветко ҳастай марамат беҳад хишру бофтиш сахта какай пад намезанада ина каседа дар корай ҳатман нуқтаи савдои зарин биёен дархост кунен аҷоиба я бурак би материал шай пеш бина خشرو بدای تونکی ویاسکا هستی کو دخترو هوای ماتریالش اینا هیچی نمیشوند پشیمون نمیشن دخترو حتما درخواست کنین 350 سومون تونکی ویاسکا را 500 600 میفروشند لیکن نقطه سودای زرین ده 350 سومون اجازه دو وایو شماستای تونیچکوش یا تونیکوی توقیان ایرا بینن چه دروازی خشرو یم تونکی ویاسکای پد نمیزنه 200 سومون بنا رسویتکوش همش هستی خواهین درخواست کنین در رو دستافکتون میکنن خواهین بیاین ای پیش بینین دخترو من سویتوش بینین چه خیر سویتکوی فاسون ای پیش ماتریالش نشون میدم خیلی تونکی ویاسکای هیچی نمیشه شتا میپوشین انا ای двойкаям аҷоиб хушрӯи духтарако тонки вяска иям пад намезана беҳад нигоҳ кунен чӣ хушрӯча духтагай нархшон 300 сомон беҳтарин нарх кати пешниҳод шудагай ози дига цветошам ҳаст марамад метавонен интихоб кунен даррав доставкатон бикунан ина и моделошам диден и моделошам хушрӯ 300 сомон духтаро расветкои фасонак дора ина и цветоша бинен як бурда ит светошам аҷоибай маҳқултон мешава ай пеш бинен духтаро марҳамат сиёриё двойкаи балишмер ка мепурсанд духтаро инаи двойкаошон новинкаяй марҳамат размерош то 60 мешидай нархшон 300 сомоная турецкий нархошон 300 сомонӣ озиам қад светои хушрӯ дора расветкаошамаш ҳастай марҳамат касе двойка гирай нуқтаи савдои зарин биёен ё ки нависен сурат мепартоян интихоб кунен дар равакак доставкатон мекунан мана 300 сомон и бо дига модел ине полосоткорам ҳози мегиран ина марҳамат дига цветоям ҳастай ай нами полосати марҳамат инаи цветоша бинен чихет цветакои фасонак 300 сомон тоза турецкий ина ёям ҳам қафасончаи духтаро нигоҳ кунен бори новинка двойкаи туркӣ ази бо чанд расветкаи фасон ҳастай нархиш 300 сомон ина касе двойкаи нигиндор мегуфт ҳатман нуқтаи савдои зарин биёен я намуд материалш бо хушрӯай маҳқултон мешава марамат хоҳишмандо омада ай пеш бо тамошо кунед ина дидаи материал чӣ хелай
мана 300 сомон. Ҳозир ҷада бо дигар намудоям аст нишон метем. Ина ино ай бораи пеш кам мондай акция кардан. Иам Туркияй 200 сомонӣ. Марамат двойкачаи хушрӯ 200 сомон каддо меша мегирен 200 сомон. Омада наметонен духтаро нависен хучон дар равз шумода доставка мекунанд диден. Ишашта хушрӯ ина Луи Виттон шам аҷоибот. Ишам 200 сомон. Баъд инчунин туничка астай. Туникора 150 сомонӣ кардаган. Иам хушрӯ а тунико. Мана 150 сомон. На тамошобина хушрӯги идвойкара бинен. Аҷоиб фасонай марамад ина каседа дар корай. Метавонен биёен аз нуқтаи савдои зарин харидорӣ кунен. 350 сомонай ҳам қарасветкои хушрӯ бисёр дора. Ина киртаяю ай болош бо инам хали жимпирак дора. Аҷоиб. Мана бо расветкоша намеген фасониша бинен турецки 350 сомон. Ҳам қатанада фасон метова на модель пуштага бинен. Чӣ места? Ёра размерашон духтаро то ҳами 54 мешавада. Марамат расветко и 6 фасона и 6 фасон. Ҳамаш расветкои хушрӯ, ҳамаш расветкои фасон барои шумо тамошобинони азиз. Серишам астай, инаи цветшам астай нигоҳ кунен. Бежевишам аст. Хулас беҳтарин рангош ҳастай барои шумо. Ана баъд бо инаи двойко ҳаст. Ёша чанди кардаен? Инош 300 сомон тамошобино. Иам двойкая юбка дора, болош намхевай дора диден. Кофта. Марҳамат аз инам чанд расветка. Ина инош бо фасонш дига хелай. И нигоҳ кунед. 300 сомон. 300 сомон ва ёш дарозай диден. Жимпирой болош дарози хушрӯай 300 сомон. Я бор материалша мумкина ай пеш бинем. Марҳамат материалшона ҳозир ай пеш нишон метем. Марҳамат ира бинен чихе хушрӯ. Ай двойкара бинен духтарако чихе двойкачаи фасони хушрӯай. Ай чанда цвет омадай нархаш 350 сомон. Материалшда гап нест. Аҷоиб материалш фасончай. Бо дига цветошам ҳастай. Ҳозир ай расветкоша биненда маҳқултон мешава. 350 сомон. И 6 фасон, и 6 фасон. Марҳамат хоҳишмандо касоне дар коран бинависен дар рав доставкатон мекунанд ё ки биёен ай пеш бинен. То ҳами 54 мешавада размер. Мана бинен чихе хушрӯан. Ана баъд хушрӯи баданаи тройкаи духтаро 400 сомон бовар мекунен. Болопӯшаш ранги палито метаван вича бинен чихе хушрӯ стилни фасон 400 сомон. Оз дигар намудошам нишон метиҳам турецки тозаяй. Ина и моделша бинен. И моделшам хушрӯ. Ишам тройкаяй. Ишам 400 сомон. Размерошон стандартай то 54 мешава. Ина касе ки тройка гирай, двойка гирай ҳатман нуқтаи савдои зарин биёен ай пеш тамошо кунен. Боваридору маҳқултон мешава. Омадан наметонен тамошобино. Бинависен суратора мепартоян интихоб кунен дар равакак доставкатон мекунанд. Ана баъд ҳозир бо дигар моделшам аста. Ини моделошам фасони хушрӯай. Марҳамат ини капшондорша бинен. Иам тройкаяй нархаш бошад 400 сомонӣ. Ана баъд ини Versace аста. Иам тройкаяй. Ишам ҳам хел 400 сомон. Ана баъд нуқтаи савдои заринда ана микртои ки бисёриё пурсидаста будан омадай марҳамат тигракои фасон нархошон 250 сомон. Ина и 6 хушрӯай, и 6 хушрӯ мана 250 сомон. хоҳишмандо биёен ай пеш бо хитон бинен маҳқултон мешавад диден. 250 сомонӣ чанд гил дора. Ҳамаи размеро ҳастай. Акция шидай 250 сомонӣ. ҳеҷ чӣ намешавад. Шушта мепӯшен тамошобино. Мана беҳтарин вариантҳо дар нуқтаи савдои зарин бо нархҳои дастрас. Ана ин намудаш боша парпарак надорад духтаро хеле классикая. Иам 250 сомон. Сангчошон оригинал. Размеро ҳамаш ҳастай. ҳами киртара бисёриё интизор буданд духтаро мо навор доштем тамом шида буд. Марамад ина боз ҳам новинко омадай. Бовар кунед материалаш тоза якм сортай янамуд хушрӯвай. Ина тёмносинишам ҳастай. Бардовый тёмносиний. Баъд иҷада бо ҳастай дига цветош. Ҳоз дига цветошам нишон метем. Биненда ина шоколаднови. Ҳамаи цветош боияй. Ай пеш тамоман ира бинен чихе фасонай. Ранги чихеле гуфтум королевский бархат ранги онам қиматиҳое ки
1000 чандай ку 1500 ранги ҳавайё метова ина каседа дар кора барои тую ягон ҷо рафтан беҳтарин вариант дар нуқтаи савдои зарин размеро то 60 размер омадагиай нарх боша 450 сомон марамат ина электрашам ҳастай хичай нами материал нами партофта меиста мана ранги ами бархточ хеле партофта меистан ку ҳаминоя манам хел партофта ки хуш рувак меиста бо цвети сиёша биненда сиёҳш бо аҷоиботай мана бо леск метия фасон турецки киртои фасон духтаро ино медонен чи ино то 60 размер ҳастай ҳам материалш фасончаяй баъзеви киртоҳо бар ина мепӯшен аҷоиботай мана стилаш хушрӯ евро стил ина ваёша биненда узорош ҳар хелая ина бо гремондоршам омадагиай инаи фасоншам омадагиай 300 сомон кадомеша мегирен 300 сомон духтаро скриншот кунен партоян ё ки бинависанд хучон сурат мепартоянд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен дар рав шумода доставка мекунанд нигоҳ ка ина иша бинен чӣ хушрӯ иноям ҳам хел 300 сомон духтаро марамат успед кунен тамошобинони азиз инчунин анами хел пончои фасон омадай аз ин чанд та расветка ҳастай ҳоз дигар цветошам нишон метиҳем марамат хоҳишмандон метавонен дархост кунен дар авакак доставкатон мекунанд 280 сомон ира бинен аз ин чӣ хеле гуфтам дигар цветошам ҳастай ина ишаишда фасонай ана баъдан ҳози бор вай ҳастай дублёнкои хушрӯ духтаро дублёнкошам бинен дублёнкоям 280 сомониай ваёям хушрӯвай ира бинен ҳами ҳози мо дастшидагиай ина метавонен дархост кунен дар равакак доставкатон кунанд ино размерашон стандартай тақрибан то ҳами 50-52 мешавада мана ҳам драповиш ҳастай ҳам кожаниш ҳастай нархаш 280 сомон бозори корвон тарафи тилобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза нуқтаи савдои зарин сеюм қатор ина модел пуштагиай бинен ино вая дублёнкои теди меган дарунаш ҳам хел мех дора ғавси хушрӯ 280 сомон нархаш нархи беҳтарин марамат успед кунен духтаро дӯстони азиз халат мепурсанд марамад ина халатҳои фасон омадагиай нуқтаи савдои заринда дигар цветошам ҳастай 250 сомонӣ янамуд материалаш фасончаяй ра бинен ғавси хушрӯ ҳози сезони амино омад ина ҳози ма дигар цветошам нишон метиҳем размеро боша то 54-56 ҳастай расветкоша диден духтаро чӣ хел расветкои фасон дора ина тигришам ҳастай ина электрашам ҳаст хулас ҳамаи цветои хушрӯ шута мепӯшен 250 сомонӣ анаи болопӯшора бинен духтаро ино пашифои дубаян онамо 1000 чансма болопӯшое марамат пашифшай 280 сомон дар нуқтаи савдои зарин оз дигар моделшам ҳастай нишон метиҳам биненда анаи моделша аҳамиятиян чӣ хушрӯай остинош клёшай аз ду тараф диден чӣ дора разрез дора разрезошам сангчадор 280 сомон баъд бо ҳаст анаи намуд болопӯшо кори дастӣ рафтагиай иёра 250 сомон кардагиам турецкий марҳамат материалшда гап нест материалшам хушрӯчай фасоншам аҷоиботай 250 сомон инчунин духтаракои хушрӯ иҷода халатҳои фасон омадай халатҳоям 250 сомон ҳоз ма расветкоша нишонтон битум бинен ина размеро ҳастай ира бинен чӣ хел расветкои хушрӯ дора размеро ҳамаш ҳастай метавонен дархост кунен дарав доставкатон кунанд расветкора бинен фасониша ина моделдам биненда расветкош чӣ хел хушрӯай мана марҳамат интихоб кунен дарав доставкатон мекунанд тамошобинони азиз ҳаст анамихе двойкои фасон и қадои дарозтарш омадай аксакати 250 сомонӣ чанд расветка дора ҳоз дигар цветошам нишон метам биненда 250 сомон дар нуқтаи савдои зарин ира бинен инош ишаишда фасонай цветош ишаишда фасон 250 сомон ина кадомишам мегирен размерошон 56 то 58 ҳастай дар размер ина ваётона расчётотона бигирен духтаро кадом намудаш дар корайтона метавонед бинависен расмоша мепартоян интихоб кунен дарав доставкатон кунанд расветка бисёр ай ҳози ма дигар цветошам нишонтон метиҳам
ба ҳазур бинен мана инаини гиндороям ҳаста иноям кам мондага 250 сомонӣ кардагиан диден аҷоиб мана иношам бинен хушруча ҳаминошам ҳамаша 250 сомонӣ кардан ана бинен духтаро инаи цветоша биненда қисми болода ҳамаира цветкош ҳастай агар наворда надида бошен хушрӯ метавонед бинависен даррав доставкатон мекунанд сурат мепартан интихоб кунед материалша бинен чӣ қадar аҷоиботай бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза 3-м қатор нуқтаи савдои зарин ҳатман биёен